Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Ҳамзат Чимаев гуфт ки барои муҳориба зидди Гилберт Бёрнс рӯзи 7 май омода аст ва Чимаев боварӣ дорад ки дар муҳорибаи онҳо довар лозим намешавад. Биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. Ҳама оиди ма гап мезананд, аммо ягон кас зидди ма ҷангидан намехоҳад. Барои оне ки мо ҳамаро мекушем. Барои ма фарқ надорад. мураббии ма чанд маротиба Гилберт Бёрнсро дар ҷиу-ҷитсу шикаст додагиай ва ман низ нияти ӯро нафасгир карданро дорам. Камарбанди кабути ма зидди камарбанди сиёҳи ӯ. Дар ҳақиқат Бёрнс ба ман маъқул аст, аммо дар вақти ҷанг ту набояд ки бо ягон кас дӯстӣ кунӣ. Ман ҳамаи онҳоро хӯрдан мехоҳам. пулҳои худро ва камарбанди худро гирифтан мехоҳам. Ман сахт гуруснаям. Вақте ки гап оиди ҷангваро мерава, ман гуруснагиро ҳис мекунам. умедворам ки мо бо Гилберт дар Бразилия муҳориба мегузаронем. кишвари зебо, одамони хуб, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Чимаев, Гилберт Бёрнс ана ҳамин аксро гузошта чунин навишт: Дана Вайт, ин корро ташкил кун. Ман пурра тарафдори ҳамин кор. 5 раунд дар Бразилия. Горилла зидди гург. биё меҷангем Ҳамзат, навиштааст Бёрнс. дӯстон, чӣ хеле ки мебинед ҷангваро аллакай пеш бурдани ин муҳорибаро оғоз карданд ва ин маънои онро дорад ки ин муҳориба метавонад ки баргузор гардад. чемпиони UFC дар вазни 66 килограмм Алекс Волкановский гуфт ки барои чӣ Макс корейский зомби рақиби навбатии ӯ шуд. ин чиз шахсӣ аст. буд вақте ки ӯ ва менеҷери ӯ маро мегуфтанд ки бо онҳо муҳориба гузаронам ва ҳамон вақт онҳо нисбати ман бисёр суханҳои ноҷо гуфта буданд. барои ҳамин бале, байни мо кори нотамом аст. ҳамчунин шумо бояд фаҳмед ки зомби бо Артега барои довталаб шудан муҳориба гузаронда буданд. ӯ барои зидди ман ҷангидан хеле наздик буд, аммо дар муҳориба зидди Артега шикаст хӯрд. акнун ӯ баргашт ва кори даркориро кард. фаҳмо ки агар Макс осеб намегирифт, ягон таи ин шахсҳо имконият пайдо намекарданд. ман ҷангидан мехостам ва UFC низ мехостанд ки ман муҳориба гузаронам. барои ҳамин дар як лаҳзаи муайян мо ба хулосае омадем ки зомби рақиби навбатии ман мешавад, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Александр Волкановский ва корейский зомби рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад ва муҳорибаи унвонӣ хоҳад шуд. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Ислам Махачев боварӣ дорад ки Конор Макгрегор дигар ба монанди пешина намешавад ва ӯ ҳатто ба топ 5 рейтинг даромада наметавонад. биёин суханҳои Махачевро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки Конор тақрибан дар рейтинг дар ҷои 15 мемонад. ман боварӣ надорам ки ӯ ба топ 5 дарояд, чунки вақти ӯ гузашт. агар ки ӯ довталаб барои камарбанд шавад, пас ман бо ӯ муҳориба мегузаронам. аммо ман ҳозир оиди пул ва оиди бо ӯ худи ҳозир ҷангидан фикр намекунам, чунки ман намедонам ки ӯ дар рейтинг дар куҷо қарор дорад, дар ҷои 9 ё 10. ман намедонам. ман бояд ба пеш назар кунам ва соҳиби камарбанд шавам. барои ман фарқ надорад ки баъди чемпион шудан рақиби ман кӣ мешавад. шояд ки Конор ягон ҷангвари топ 6 ё 7 рейтингро шикаст диҳад ва UFC ба ӯ муҳорибаи унвонӣ зидди ман диҳанд. агар ин кор шавад, пас ман тайёрам, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев муҳорибаи навбатии худро зидди рақиби хеле сахт Бенил Дарюш рӯзи 27 феврал мегузаронад. дӯстон, як маротиба тасаввур кунед, давоми муноқишаи дастаи Ҳабиб ва Конор аз сари нав оғоз мегардад, вақте ки Конор зидди Ислам барои камарбанд муҳориба гузаронад. ба фикри шумо дӯстон, Конор рақиби Махачев шуда метавонад ё ин ки вақти Конор гузашт? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.